ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷе. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рудаки ва ҳавлии имрӯзаамон аз ин ҷо дари даромадаш мебошад ва аз ин ҷо дӯстони гиромӣ дута дари даромад дорад. Ин ҷо бошад дари даромади магазин, ҳавли магазинам дорад. 8 сотиқ замин мебошад, 2 дар хона дорад. Магазин, кумурхона, тандурхона, газхонаам дорад. Марҳамат, па порядку хонара нишон медиҳем. Инҷа дари даромади магазин мебошад. Хона назди мактабе, барои ҳамин савдои магазин хубай. Инҷо бошад кумурхона мебошад. Инҷо ҳоҷатхона. Хеле ки мебинед ҳавли замини калон дорад. Дари дуюмаш дароза мебошад, аз инҷо ҷойгир аст ва дарахтои мевадиҳандаам дорад. Дӯстони гиромӣ, марҳамат бинед. Тандурхона дӯстони гиромӣ. Газхона мебошад дӯстони гиромӣ. дӯстони гиромӣ, инҷо меҳмонхона мебошад. мутаассифона дараш маҳкамае ва инҷо бошад фундаменти 10.5 ба 11. Тагиш полни подвалай 4 дар хона дорад, мобайнда коридор. Ва инҷо бошад дуюм ҳуҷра, ҳаммом дорад. инҷо бошад ҳоҷатхона. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 8 сотиқ замин, 2 дар хона, магазин, кумурхона, тандурхона, газхона дорад. канали об дар наздикии хона мебошад. боз водохранилишаи 24 тоннагаам дар назди хона ҳаст. барои ҳамин обқати ягон проблема нест, ҳама вақта мебошад. светам 100% аст. фундаменти 10.5 ба 11 дорад. тагиш полни подвалай, боз 4 дар хона, мобайнда коридор. нархи хона $45,000 мебошад. савдо мешавад, алиш намешавад. ҷойгир аст дар ноҳияи Рудаки, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Шараф. хонаи 200А пеши мактабда ҷойгир аст. магазин, мактаб, ҳама чизи лозимӣ дар назди хона ҳаст. документошам 100% мебошад. рақамҳои ҳисобиш дар рӯи экранаи WhatsApp дорад. аз номи канали Дом Тиҷе гап занед. ба ҳамин дӯстони гиромӣ навора буд мекунем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.